ҳамада салому алайкум дӯстон, муҳаммад шариф ҳастам бо шумо ва ин рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. лайк мондана барои дастгирии барномаҳо ва то ин ки зуд бароян фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. марҳамат дӯсто, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен WhatsApp дора муроҷиат кунен. Хори Фарухай, касе ки бишноса, касе ки нашноса, дар канали ма баромадагӣ буд. Ин бародар мумкине ки бишносенша. Метавонен шумо зиёрати хонаи Аллоҳ кунен. Хурду хӯрок, ҷои хоб ҳамаш қай таъмин мекунанд. Роҳбаладу доранд ки хуб ҳамаро мефаҳмонанд, ҳамаро нишонтон медиҳанд. Дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро метавонен ки сайругашт кунен, зиёрат кунен ва тамошо кунен. Коршон бо сифат ва нархошон дастрас ай дӯсто, муроҷиат кунен. Салом алейкум бародар. Шукрона Аллоҳ. Метавони камера даргирон кунӣ брат? Фарқ надора брат. Уҷа беруам. Муҳим овоз тай беуам дар мардум рӯ та пиксел мезанам мисол. Ва бародарои барномаи ҳаёти муҳоҷир, яъне ки ҳамин хел чӣ дора ки мувофиқи хоҳиши худи шахсе арз кардагия. Мисол агар мардуме боша ки нахоҳа рӯша бинанд, дар ҳаёти муҳоҷир чунин имкон аст ки мо рӯтона пиксел мезанем. Фарқияташ аз барномаи хайрия, дар ҳамин барномаи хайрия рӯ ҳатмия, лекин дар барномаи ҳаёти муҳоҷир не, чунки ҳаёти муҳоҷир да мардум дар бораи мушкилиш гап мезана ки дар рӯпарӯ шудагия. Сум талаб намекунад, мисол аз мардум сум хоҳиш намекунад, карта намемонад. Хайрияда рӯ обязательно, чунки карта мемонад. Хуб, ҳозир як дақиқа брат. Ты кам-кам связат часпидеса чӣ хелия брат? Салом алейкум бародар, як бори дига хуш омадӣ ба барнома. Чӣ мушкилӣ дошти брат? Сабаби муроҷиат дар барномаи мо чие? Як секунд брат, бахшиш. Рафтем. Имкон боша брат ҳамин ҷумлаи охирон та аз сар бугӯ. Масъалакат сар карда 15 март соати тақрибан 7-8 дига дар Instagram я бачаҳо ҷиктмо бохӯрдум, навистимша ре WhatsApp шароӣ кард, нашуд ставка буд хӯрок. ваъда кард ки ман 3 метра ставка мекунам, бисёр кара давоми 1 рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз зуд кара метавонем. Ба ҳамин ман сума фарқ кардам, беақлӣ кардам. Суми майда фарқ сума. Суми як зангирӣ шуда. Ставка дар чӣ? Дар ягон бозиҳои қиморӣ ё ин ки дар ягон криптовалюта, ягон инвеститсия дига, масалан дар чӣ ставка? Дар футбол ака. Дар чӣ? Футбол? Футбол. Аҳа. Бале. Баъд чӣ гап шид? Сум то ҳамин дараҷае расид ки ба зангира гуфтӣ, леки цифри аниқ медонӣ? Ҳо ака, тақрибан 230 таштагайда. Рубл, а? Ҳо ака. 230,000 рубл. Хоб, чӣ гуна оғоз шуди кор? Масалан, ӯ одама шумо аз куҷо ёфтин? Кӣ муаррифӣ кард? Барои чӣ бовар кардӣ? Барои чӣ қадар сума тои ба ин дараҷаро оварда расондӣ? Дар Instagram дидим шуд. Ман баъди ки фаҳмидам, дер шуда буд. Дар WhatsApp пеш суҳбат кардем. Сума майда чӣ кард? Пурсид. Корои калӣ шуд, коро пеш нарафтаста, камтар проблема бомад. 15 та дига дар ко, 30 та дига дар ко, кодбозӣ ҳал мешавад. Бор охир рафта баъд ҳақорат дагзашт, ҳақорат кард. Айсем я гуфт наметавонӣ та барои ҷой муроҷиат мекунӣ. Ман дар ҳама ҷо одам дорам. Мара бухӯра тара дар як секунди уфта фар мекунам. Шахсиятш маълума? Мисол мақсад лицо дора? Гап задагӣ ҳасти қатиш? Дидагӣ ҳастиша? Гап задагим қатиш, на ки лицоша нишон додагӣ набуд. Шахсеро ки лицошо намедонӣ, маълумоти шахсиша, ному фамилияша қатъият медонистӣ? Не, ҳамун карта дар карда будам. Карта метавона ба номи любой кас боша, лекин ҳамун будагӣ шамчириз ҳамун ҳам ёфташ мешава. Ному фамилияи ҳамун одамида ки рӯй кардагин ҳасте?
خب هست حرکت. فقط یادم همه پریودو در یادم رفتگی. نه 2 آدم در کار. با دیدی آخه من گفتم که کارتر علی بو کارتر میگیرن. خب روز با یک همین خیلی چیزی به معنی دیگه برآمده که آدم‌ها کارتاشون через اینترنت میفروشن. برادرها کارت آدمی که کارت را میخره میگه من در کارت در کار میخرم برای نمی خیلی کارو میگیرن. کی در کار اگه نه کارت را خریدن و یک چند برادر هم خیلی خدشون گپ زدگی بودیم که گفتگی بود که فروخته کارت را. برادرها شما فکر کنین یه بار که چیکار میکنی ختم با دست ختم روز نه آدم میکوان اگر یگون آدم باشه کارتش فروختگی باشه داری درد سرش دیگه همه ای کارو چون که ماس اگر فاکتیسکی перевода بگیریم با همه آدم گذراندگی گپ میروه و این آدمی که در اینستاگرام و این گفتی که ندیدمش سبب اساسی اونی که تو داری آدم باور کنی چی دیگه چقدر مثال نوز ما یگون گپ کنیم یگون کار یگون چرا بگم تو مثال مرا دیدگی تو مرا میشناسی روی ما معین نه مثال معلومه که چونین آدم نمیکنه فریب یگون کسا برای که نزد همگان نه مثال کشوده و روشن نه اون آدم از سبب اونی که تو چونین باور کنی سوما به این درجه را برسونی چیش دیگه یکم سبب در روی ویدیوهای اینستاگرام کردیش دویم سببش زنگ زد صحبت کرد در زنگ تو نپرسیدی که ویدیو گریون که ما گپ زدم شه تو گفت توزی چیلیم اپستیم نمیتون باروش کرد هم فکر گپ تو در شبه نشید که وای بهانه کرده است که ویدیو گریون نکنم یاده دفعه شده وقت روسی ما خودم وقت فهمیدم با چون دسترم زد وقت گشته بود خب بعد یه چیز دیگه برادرها که هم در بیننده هم در این برادر میرسونم که ставка یکی از چیزهایی که بغیر از مثال خودی همین کار در زمینه کردنش یک طرف بیسته همین چیزهایی هست که آدم میبریم یکی ставка را مقصد میفروشن یا که پروگنوزا میفروشن برای مثال تو ما دایم خصومتی مثال نه قدر فایزش دما حاضرتی برادر خیلی میگه مثال شرط و شرایط اینا چگونه گیبده در اساس چی میگن تو مثال ما دمیتی 15000 ما از همین 15000 این قدرش کمیسی ایما میشه و هم 15000 تر میگیریم 30000 میکنم میگه چگونه مثال برای این کار شدن تو باید که برد کنی در ставка در چیه چگونه گفته که برادر فوتبال دا گفتی ها مثال میگیریم او آدم برای که برد کنه باید بدونه که کدام کماندا میبره همه خیلی است اگه سوال مهم ده همه از کجا یک شخص عادی میتونه یقین بدونه که کدام کماندا میبره برادر کماندا از بازیگرای عبارت که حتی اگر یگون بازی باشه که از یک آدم عبارت باشه قطعا آدم یا که договориться کنی یا که یگون چکنی یا که مقصد любой کار خیلی یک طرف دیگه لیکن کماندا عموم نتیجه بازی از یک کماندا وابستگی داره از دو کماندا وابستگی داره که چقدر بازی میکنن یک شخص عادی چگونه و در اساس چی میتونه فهمه که کدومیش میبره تو که درست ставка کنه و تو ببری همین چی با فکر نمیکنین همه آدمایی که در چنین کارو باور میکنن مقصد نوزی ما در اول گفتم که مقصد روش دیدن ندیدن مهمش در جایی که در این حالت روش میبینی نمیبینی خونه تونده میآید چای میخوری که خونه اوت میره خورت آخری فرق نداره تو باید فکر کنی که آدم نمیتونه یگان خیل اوگادت کنه که کدام جنگاور کدام بازیگر برد میکنه خودش نمیتونه اوگادت کنه بله اگر خودی شخصیت آدمایی که خودشون تماشا میکنن خودشون ставка میکنن این ставка به مثل یک شرط تو مثال میگیریم قطعی جرات دو خروز همه پرتای کدامش بزنه تو میگوی ایتم میزنه این قدر سوم ایتم میزنه این قدر سوم یعنی که این چیزی هسته که به مثل یک بازیه به مثل یک چیزی که تو آماده ای که اگر بایم بتی تو نمیسوزی لیکن هیچ وقت ставка هیچ وقت همچون کار هیچ وقت همچون راهی سوم به دست آوردن حساب نکنین ставка به مثل یک ذوقی یک شرطی
як чизе ки одами ставка кардагӣ қабул дора онеро ки бой метавад. Мисол як командада мухлисай, дар ҳамун команда барои бурди командаш мисол мегӯяд ки ман мухлисам, ман бовар дорам ки намин қадар мебара, ина ман 1000 рубл мондум ша. Бридим мисол ҳамун шавқу завқ, ҳамун хирсандиш командаш ки бибрад двойной мешавад. Аз як тарафаш ки бридай, аз як тараф дигаш ки бо 1000 рубли дигаш кор карда. Агар ки набрам ҳичи гап не. Чунин мерава дар ставка, дар умум ҳами қимор қоидаш ҳамияй. барои чӣ хотир одам дар қимор хонасалод мешавад? Дар хотири оне ки вабанк мерава. Вабанк чиай? Да конца тамоми дороӣ чизе ки боша ман бояд бимонам штобе ки вай кунам. Хеле гап намешавад. Ты қати ҷурат ягон гапа шарт мекунӣ, мисол ҷурата мегӯй фалон кори ты ман шарт мекунам ки фалон корда ты бурд мекунӣ, ки фалон корда бурд намекунӣ. Савол дар шумо, та ҳамин шарда чанд сум мемонӣ? Мемонӣ 200,000 рубл? Намемонӣ ку? 500,000, 2000, майна хай максимум 5000 мондӣ. Як чизе ҳаст ки ты қабул дорӣ ки ты метавонӣ бой битӣ. Барои бародаро, аз ҳамада ошибкаи калонтарин ҳамияй ҳоло дар байни блогерои русҳо ҳам хеле ҳастай, ҳоло дар бисёриҳо ҳастай ки мо ставка мекунем аз тани ты, мо мефурӯшем, мо дар ты прогноз метиҳем. ман дар худам дар ҷодаи блогерӣ ман дар муроҷиат кардагӣ будам ки канал мекушоӣ. Ино ҳозир бародар мумкин худат бугӯӣ ки кадом схема қатитира ино чӣ кардан, мара чӣ гуна пешниҳод кардан. Канал мекушоӣ гуфтан Telegram ва дар YouTube реклама мекунӣ ки инами ранги гуфтагӣ тохи ставкара мефурӯшӣ ва тасаввур мекунӣ ки агар ки ман қабул мекардам, ман без проигриша, без сӯхтан ҳар моҳ ман 1 000 000 рубл кор мекардам аз ҳамин кор. ҳар моҳ. яъне ки шартшон чӣ гуна буд ва барои чӣ ман отказ кардам. Шарташ ин гунае ки ман бояд канал букушам Telegramда, дар YouTube рекламировать кунам ки бидроен канал ва ман метавонам ки шумо да прогноз битиҳам. Ва ӯ одам, мисол ранги ту одам бурӣ, метиҳа 15000, ман мегӯм ки бумон да фалон даста. Ва прогнози ман мисол 90%, 98% мисол. Ва ман дар одаме ки да ман муроҷиат кардаги савол кардам, ман гуфтам бародар, дар асоси чӣ ман чунин прогноз метиҳам ки мисол 98% мебарад? Гуфт ки прогноза мо да шумо метиҳем, шумо да бинандаҳо. Гуфтам та аз куҷо медонӣ ки 98% бурд мекунад? Ты аз куҷо медонӣ, дар асоси чӣ ты медонӣ? Ты пешгӯӣ, ты фолбинӣ, ты намедонам организатори ҳамун бои, ты дар асоси чӣ мекунӣ? Ты наметавонӣ кора карда. Баъд короче уже основаша чӣ карданда биё хай сари масъала гап мезанем. Гап дар сари ҳамияе ки ҳо ты 98% мегӯй, одам ки набрид мегӯй ки хай бародар ман гуфта будам ки 98%, нагуфта будам ки 100%. 2% дигаш хай хеле мешава, хай дофи дига ки баъду одам рано или поздно як рӯз мебара, всё равно байншон одамое мешава мебара. Ман гуфтам ки ин кушоду равшан дурӯғай. Ман он вақт обычный эксперт реклама мекардам, обычный просто барои бозӣ кардан. Ва мара гуфтан ки ты бе намекунӣ ҳамин кора реклама. Гуфтам аз ма дар и оне ҳастае ки шумо мара рӯи рӯшод гуфтестен ки намотра 1 миллион метиҳем, биги одаморо фреб ки мебара. оне ки ман реклама кунам ки мисол на один эксперт ҳаст, ту метавонӣ бозӣ кунӣ, ту метавонӣ чӣ гунае ки дар аввал гуфтам ба мисли як шавқу завқ ворӣ, ставка кунӣ, ба мисли ки медонӣ ки мумкин ай бой битӣ. Фората бикун, нафората накун. Мисол дар бозунгар ҷанговари худ уверен ки бошӣ. Ба мисли мисол Ҳабиб, ҳамада паният набуд бисёр одам да ки Ҳабиб хай палубому мезана Конора. Мисоли гап да, ин хеле моменто барои як завқи холӣ, на ин ки барои оне ки бизнес ту бояд бишава. Гуфтам пешниҳоде ки шумо дар ма кардесин, ҳо ман метавонам 1 миллиони ҳар моҳ кор кунам. Леки дурӯғи откритӣ мешава рӯи кушод, рӯи равшан, ту открита одама дурӯғ кардести ки ман ту да прогноза мефурӯшам, ӯ одам барои прогнозтра харидан бояд тра сум бития ва тура мегӯй 98% ман тура прогноз метавам ки ту бурд мекунӣ. Ин открита дурӯғай. Вобшим накардем. Ана ҳамин корҳо ҳоло ҳаст дар байни блогерои тоҷик ҳам будак дар ҳамон вақте ки ман да пешниҳод кардан, чандин блогерои дига буданд ки ҳамин кора мекардан. Ва ин ҳозир худ гуфтӣ аз Instagram. бале бародаро нерхи кора дида, нерхи чизоро бифаҳмем.
ма фикр мекардам, ҳамеша фикр мекунам ки чизе несте ки дар бораш гап занӣ. Мисол мардум дай так паният не ки ҳеҷ кас наметавона прогноза туда буфруша, туда яқин будона ки бурд мекунад, не ки мебинӣ ки на ҳаст, бовар мекунам. хоб рад, ма бисёр гап задам, як камтар як тада вақт додам барои спокойно шиданат, барое ки камтар ҳаяҷонич хеле ӯ қадар соз равишти гапзанид камтар кандай, барои ҳамин хотир анакун фикр мекунам ки даҳан гарм шидагия чӣ гуфтанӣ доштед дар ин масъалаҳо, дарди дилитра гӯш мекунем, мақсаду ҳадафу чиите дар ҳамин барнома баромад кардан. ман дар бачаҳо гуфтанем ки ман беақлӣ кардам, бовар кардам шонам, боварам ранги ман беақлӣ накунам, бовар накунам. бале, ҳадаф аз барнома ҳамин буд ки ба мардум расондан. Тамом. лаба ака. ҳадаф ҳамин буд ки дар мардум ҳамин гапа расондан. ҳо ака. мақсади гап ака ие ки ӯ як мара не ӯ дигаронам фиреб кард, фиреба давом достад, ӯ машини ки калонай, бачаҳое ки фиреб карагиян ӯ ҳози ранги ман азоб даштестан. ҳамҷая ака ҳастай кора пеш мебара, одамое ки фиреб карагиян алоқа доранд нависонам. вая инстаграм шаба дан тд скриншот ки дама рои ки ма да видео монум. хоб ака. барои ки инстаграм шам ҳастай, ватсап шам ҳастай. рои ки барои ки мисол дига одамо пешаки аллакай бинан. дар умум бародаро на танҳо мисол инстаграми ёра мондагӣ як тараф беста, дар умум ҳамин хел чизе ки дар шумо пешниҳод кардан шумо яқин будонед ки и гап дурӯғай. мисол бояд фаҳмида бутонӣ, худат бояд одами солим ақл бояд ки фаҳмида бутонӣ ҳамин чиза муайян карда бутонӣ. хоб, безеб ва шумо ягон ният дорем барои ира ёфтан, дарёфт кардан, қапидан, ё ин ки акнун тамом ба ҳамин даст боло кардем ки сухт? не ака. дина як кара ман ёфтам, ӯ кора пеш мебарам, насиб меоемша. нашоти тафтиши ҳуҷҷат, я бародаре ки тафтиши ҳуҷҷат мекунад ҳамун? бале. ҳо, ӯ қатъи маълуқат ҳастай. ана ҳо хай чӣ қадаре ки маълумот зиёд дошта бошен аз худи ҷабрдидаҳо, ҳамон қадар осон мешавад барои маълум кардани шахсияти ӯ. ва ҳадафи дигар рози бародаре ки тафтиши ҳуҷҷат мекунад, тарам тамошо кардаиста бошӣ, дар ҳамин видео як бора бугумта одамоиде ки перевод кардагиян ино, ӯ одаморо як дарёфт кунед ва тавассути ӯ одами асосиро дарёфт мекунед. ҳамаш цепочка қатъӣ меравад қадам ба қадам. хай братин, ҳам хеле гап кор мохта фаҳмидем. агар ки минбаъд ягон ҷабрдидаҳои дигаре бошанд дар ҳамин бора, худат бародар там агар бишносишон ё ки дигар ҷабрдидаҳое ки видеоро дидестанд, шумо ҳам метавонед ки иштирок кунед дар барнома. агар ки хоҳиштон бошад, чӣ қадар зиёд шавад шумораи ҷабрдидаҳо, ҳамон қадар тезтар сари раҳи чунин одаморо гирифтан мумкин мешавад. хоб бародар, ягон чи дига агар илова гуфтанӣ бошӣ, марҳамат набоша, агар ҷамъбаст мекунем. дар охир ҳамина гуфтанем ки мақсад ранги ман беақл нашавам, сара хам кунам, кор кунам, дар доми ҳарфе машини худ гирифтор нашавам. бале. хоб бародарҷон, муваффақият худа, хайру афтода нашад, ҳаракат мекунем. ман қатъӣ ба чӣ алоқада ҳастам, чӣ қадаре ки имкон шава
ҷустуҷӯ мекунем, шумо дам чӣ қадар маълумотое ки дастрас мекунед партоен мисол осонтар мешавад. خب اکا хоб панод ба аллоҳ. دستگیری رحمت саломат бошед. ин хеле бардоро фикр ақиратно дар комментария бинависен. барои дастгирии барномаҳо лайк монданро фаромӯш накунед ва ҳушёр бошед. ҳеҷ кас просто так ба шумо сум наметиҳад ё ин ки кӯмак намекунад ки шумо боишен, пулдор шед. ягона шахсе ки шуморо муваффақ мекунад и танҳо худи шумоед. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.